Ассалому алайкум, дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Берунам хеле шамоли безеб, инҷа куртки шавҳарама шудам офтоб кардагӣ. Хушк шавад, баъд мегирем. Ҳозир мехоҳам як бор балкома уборка кунам, бинем чӣ хел аҳвол. Ждат кардистам ки ягон коробка хар ё кеми вай хар биёд, ҳаминои ҳамаша вай кунам фурӯшум. Не ки ҳичи намебинам, не ки ба фикрам ҳар рӯз мебиёду, не ки ба фикрам ман фақат намебинам, намефаҳмам ки ҳастай нестай. Ҳалам хеле дӯстони азиз, имрӯз саҳар кати чӣ гӯем хушхабар шуниде. Уже ютуб монетизатсия дар территорияи Россия полностью куштагӣ ҳастай, яъне дига аз ютуб пул гирифта наметавонем мо. Он шахсоне ки дар амин Россия регистратсия кардагӣ ҳастанд, адсенсшона ҳаваё масалан пулошона гирифта наметавонанд. Не ки ин аниқ нестай дӯстони азиз. Он шахсоне ки он блогерое ки тамошо мекунанд, он шахсоне ки мехоҳанд блогер шаванд, хавотир нашавед. Ман боварӣ дорам, иншолло ҳамаш хуб мешавад, бо ҳамаш нағз мешавад. Ҳатто дар ҳамон письмо нависондагӣ ҳастай ки масалан времени, яъне якчанд вақт иншолло ҳамаш хуб шавад, ҳамаш нағз шавад. Ман боварӣ дорам ки бо ҳама ҳамин ютуб даходаша гирифта метавонад. Лекин чӣ хеле ки пеш гӯем даход буд, чӣ хеле ки пеш пул мегирифтанд, ман боварӣ дорам ки иқанеи камтару, лекин асос он ки гирифта тонем, камам бошад гирифта тонем, нағз бо хуб ҳастай. Анам хеле дӯстони азиз, он шахсоне ки менависанд ки ана шумо барои пули ютуб шуда хелу хел мегӯед хурсанд шавед. Ман боварӣ дорам ки чӣ хел хурсанд мешаванд. Лекин ман чӣ хеле ки гуфтам боварӣ дорам ки ҳамаш хуб мешавад, ҳамаш нағз мешавад. Ҳеҷ вақт роҳ афтода нашавед. Блогерое ки нав канал кушодагӣ ҳастанд, вале монетизатсияшон пайваст кардагӣ нестанд, ё ки нав корро сар кардестанд, ҳеҷ вақт роҳ афтода нашавед. Иншолло ҳамаш хуб мешавад, ҳамаш нағз мешавад. Бо ҳатман роҳи ҳалаш пайдо мешавад, бо ҳатман гӯем даход гирифта метавонем. Даход гирифта мешаду якчанд роҳҳош ҳастай ва боз дига платформаҳо ҳастанд ки масалан метавонед дар он ҷо видео кунем. Яндекс.Дзен ҳаст, рутуби Русия аст, яъне ино дар территорияи Россия кор мекунад ва ай ино низ шумо метавонед пул гирен, яъне ҳамин хел монетизатсияшон даргиронда пул гирен. Барои ҳамин ҳеҷ вақт роҳ афтода нашавед ки масалан кори мо бас тамом, дига мо пул гирифта наметавонем, намешавад. Ҳеҷ вақт хел фикр накунед. Анаме хеле дӯстони азиз, ҳамин саҳари рӯз кати ҳамин хели гапу хабарро намедонам. Агар ки шавад, як бор ман медурам, мебинам. Яндекс.Дзен агар кушода шавад, бинам чӣ хел ҳаст, чӣ хел нестай. Фикру ақидаҳотона нависед. Барои ки бисёриҳо мегӯянд ки мумкин ки блокировка кунанд ша. Аллакай ютуб суст шудестай, кораш суст шудестай. Мумкин ки оҳиста оҳиста блокировка кунанд ша, яъне полностью маҳкам кунанд ша. Барои ҳамин он блогерое ки ҳастанд, ай эҳтиёт кушода мондан дар кор. Ҳаминҷода ҳамунҷода видео партофсанд мегирем. Агар худо нахоҳаду астағфирулло ютуб маҳкам шавад, метавонанд одамо уже тамошобинҳо медонанд ки Яндекс.Дзенда ҳастай. ана мехел ман равам балкома уборка карданаша сар кунам, баъд бо кор бора давом медиҳем. Ман хел боварӣ дорам ки ҳозир ҳама настроенияш нест, ғамгин, бо асобина блогерҳо бо бисёртар ғамгин зиқ мешаванд. Хай иншолло ҳамаш хуб мешавад. Худо ҳамаи мо шуморо дар паноҳаш нигоҳ дорад. Дӯстони азиз, кору бора сар кунем. Дӯстони азиз, мана инҷоҳои ман каме порядок кардам. Коробкаҳои шавҳарам гуфтанд ки ягон рӯз бурда сдавать мекунам. Главное ами хок поками чангош тоза шудак шид порядок кардам. Унҷа да линчаи пиёз будак, ростига линчаи пиёз авай кардам, пиёзои тоза кардам. Ами дастамда инҷа шуда чизе дуромад, ҳами қад дард кардеста ки мегӯи як занбур газидаги боша. Ҳами қавай кардамша хор дуромада, чӣ дуромада намедонам, нашудак кардамша гирифта натонистамша. Хай гуфтам бо ягон рӯз вай соз мешудагист мерафтагист. Ман хеле дӯстони азиз, вай орда бо вай камтар шавад, ба мегирем рост мемонем. Мо обед кардем, уже шавҳарам омадан. Вай дастархона афшонам инҷода.
камтар ва исриқ дуд кардам, испан дуд кардам гӯем, барои ки Салмон инҷиқӣ кадиста. Шаб агар ки ҳамон нурафена намедодам шаб, ман намедонам ки чӣ хел хоб мерафтак, барои ки уже қариб ба саҳар инҷиқӣ саҳри бо нимта нурафен додамша, ним шприц гӯем нурафен додамша, вай кадак хурд нағз нормални хоб рафт гӯем. ози баъди обед камтар бо инҷиқӣ кадиста. Бинед 25 дараҷа берун офтоб, гарми офтоб 25 дараҷа. Ман ҷама пиёза оварда инҷа мондам. Картошкаҳо уже бинед сабз диста, ҳаваёра тез тамом кардан дар кор. Инҷа кушода монам то ки рӯшноии офтоб хона дроя, барои он ки ҳамхел ва нам бӯи нам ҳастай мегӯи хонаҳо. ҳанама хел дӯстони азиз, ҳама хел мехоҳам ки ҳама хонаҳо отопление дошта бошад, як хел гарм бошад, чӣ хел нағз, лекин афсӯс ки ин хел нестанд. ҳанама хел кору бору тамом. ози камтар видеоҳои ютуба даромада тамошо кунам, баъд мебинам ё дам мегирам, ё ки бо ягон корома либосҳои ҷобаҷо кардан дар кор, детский шкафа полнисти порядок кардан дар кор. давай хон кани. Мама, если идешь на хоно айсар хон кани, ман бинам гап зан севушта. Не, ҳамун дальше хондан гир. Мали. Давай. Мама, Салмон сахте? Сиёвуш сахте? Даста гирохи атиш камера. А паша съемка. Ты махкам кади камера. Ана мехе. Пештар пеша паша. Бо камерай махкам кар. Махкам накун. Махкам накун. Не истапоётар теман. Дӯстони азиз, мо инҷо шишта бегоҳи рӯзда китоб хондастем. 2 моҳ шуд ки мо январ феврал вообще китоб нахондем гӯем. ҳа? Ё. Униё. Рафту дига китобое гир аунҷа. Мягкий знак. Униё. Только. Сиёвуш ата мехри. Да, у неё только сиёвуш. Мани сиёвуш намемонад ки китоб хонем. Шавҳарам рости гап имрӯз температура кадagi будан. Бор хестан кор рафтан, нашиштан гӯем, барои ҳамин гуфтам телефоншон кунам хезанд биён. Соат чанд шуда бошад, барои он ки маззашон набуд, чӯта дина шабам хеле температура, бо имрӯз температура намедонӣ ки чӣ кор кунӣ. Вообще вай Россияда ин хел аҳвол набуд гӯем. А Тоҷикистонда ҳамин моҳи январ, феврал, мана март шуд, бо касалшавӣ сар шуд. ҷо Салмона хулиганӣ кадестай. Маззаш нeinam инҷиқӣ ҳама хел ки. Мана диди Сиёвуш тута алифбо овардан. Биё мо ина хондан гирем, мо ина индате. Ай Симон. Салмон да фаҳмон, Салмон да ёте. Да. Мама, дигаршо намедонам, мо куҷо будем. Ман медонам манша. Унҷа ба будем. Не болонгишта униё только 2. Ёте Салмон да. Дӯстони азиз, имрӯз кӯдакҳо чӣ овардиянд гӯем? Як хурсандӣ. Набинен чӣ хел Нилуфар откриткаи хушрӯ сохта. Ман ина 8 вай рақами 8 кардиянд. Бо дарунашта ман хел гул часпонда. Ина худат карди ҷонуна? Худат буриди? Не, малима. Да, ин гулоша худат часпонди? Маълима дудак ту часпонди, да?
چقدر молодец دیدی چقدر صادق نغزایون جنونا ماما شیرشو خونده نمیتونه. آخه هیچ کار نمیکند حالی با پیش معلمش میری با ازیاد میکنی نه او نمیدونه همه یک تلیت میگویه خدا. خیلی من معلمش تلفن میکنم میگم که نیلوفر شعرش واتساپ تا روی کنین بعد هر دو вместе شده ازیاد میکنیم хорошо ازیاد نمیخواهی کردن چی با آدم ازیاد میکند умничка میشد با بلند میخواند بعد با همه молодец نیلوفر میگود بعد این چقدر مکتب میرد گوین دوستانی عزیز سادیک نمیرم سر شد اینش باشد سیاوش کرده و این چیه سیاوش این ماما کرده همم سیاوش دا کردیان دیدین دوستانی عزیز ماماش دا نه سیاوش دا اما نه با درونش شعر نیستندیان من دوستانی عزیز من شعر نیستم بینیم چقدر خوش رو کردیان ایدتان مبارک مادر جانی عزیز من همه مالکدی да کی نویس شکستی молодец мама این دسته сильная красивая мама у меня умная и милая я люблю тебя она دوستانی عزیز همه открыткой نیلوفر ای 23 فеврал 8 март همش دعوی ایستادگی هستن ایناش هم نیست می ایستانم خیر درونی سومکه ده دوستانی عزیز بیاین همین کتی ولاگ با آخر رسونیم امروز فقط گویم در باره همین یوتیوب من ویدیو تماشا کردم در باره همین یوتیوب گویم همین همه چیزش محکم کردن دیگه گویم یوتیوب پول گرفتن نمیشد خیلی انشالله با ویدیو کردن میگیریم من باور دارم که انشالله همش خوب میشد همش نقد میشد انشالله با چخلی که پیش بدک ممکن که خیلی که پیش نشود اساس همون کمی هم باشد همون زنهای تاجیک بلوگرها پولشون گرفته تانن خوبتر و نقصتر هسته چیم هیچی کردن چیم اینقدر تماشابین جمع کردن اینقدر ویدیوها کردن من راستی گپ دلم نمیشد پالیستی پارتفتا پالیستی بس کردن ویدیو من میگم که الهیم پالیستی محکم نشود یوتیوب برای اون که اینقدر ویدیوهایی که در یوتیوب هسته ما هم میوه ما نمیدونیم که کجا در ایسر زگروزید کنیم مونیم برای همین اساس ایستن همه ویدیو همون پلان نتیاد گویم همون ویدیو ها ایستد که تو که ما تماشا کنیم شونا با آینده ده انشالله همش خوب میشد انم خیلی دوستانی عزیز در پناه خدا باشین همیشه هر یکی ما و شما خدا نگهبان باشد انم خیلی دوستانی عزیز خیر در پناه خدا باشین